ҳар сол журнали Forbes рӯйхати бойтарин одамони дунёро нашр мекунад. аммо шумо боре ҳам бошад дар бораи бойтарин шахсон дар таърихи инсоният фикр кардаед? ҳоло мо бароятон дар бораи 15 шахси бойтарин дар таърихи инсоният маълумот медиҳем. дар ҷои 15-ум Генри Форд, $200 миллиард. Генри Форд яке аз асосгузорҳои санъати мошинсозӣ ва бизнесмагнат ба ҳисоб меравад, ки якумин шуда дар ҷаҳон аз ҳама калонтарин ширкати автомобилсозиро сохтааст. мошинҳое ки ширкати Форд месохт барои одамони табақаи миёна буданд, ки ин ширкат асосгузорашро яке аз шахсони бойтарини замонашон мекунад. баъди маргаш сармояи ӯро ба $200 миллиард баробар карданд. номери 14-ум Корнелиус Вандербилт, $202 миллиард. соҳибкори амрикоӣ Корнелиус Вандербилт сарваташро аз ҳисоби роҳи оҳан ва киштиҳо дар асри 19 афзоиш додааст. ӯ солҳои 1920 бизнеси киштиҳо ва соли 1950 бошад бизнеси қатораҳоро мекушояд, ки ин барояш имкон медиҳад ки $202 миллиард баъд аз вафоташ боқӣ монад. нисбат ба дигар тоҷирон ӯ на он қадар шахси саховатманд буд ва фондҳои хайриявӣ ҳам намекушод, гарчанде як бор $1 миллион дар сохтмони донишгоҳ хайр кардааст. номери 13 Муаммар Кадофӣ, $212 миллиард. пешвои ҳарбии, сиёсӣ, сарвазир ва вазири дифои Либия Муаммар Кадофӣ дар соли 2011 ҳолати ӯро ба $200 миллиард баробар карданд, ки ба ҳисоби инфлятсия $212 миллиард ташкил медиҳад. мегӯянд, ки ӯ ҳолаташро аз ҳисоби фурӯши нефт афзоиш додааст ва пулҳояшро дар банкҳо ва амволҳои ғайрифаъол дар рӯи ҷаҳон гузоштааст. $37 миллиард дар банкҳои Амрико ва 30 миллиард дигарашро дар банкҳои Аврупо дарёфт кардаанд ва ҷои пулҳои дигараш то ҳол маълум нест. номери 12 Вилгелми забткунанда, $128 миллиард. ҳолати аввалин подшоҳи нормонии Англияро, ки солҳои 1066-1087 ҳукмронӣ кардааст, ба $228 миллиард ба пули ҳозира баробар мекунад. ӯ писари герцог Анармани буд, ки бойгариашро ба воситаи забту ғоронгарӣ афзоиш додааст. номери 11 Усмон Алихон, $130 миллиард. усмон Алихон шоҳзодаи Ҳинд буда, соли 1937 аз ҳама шахси бойтарини дунё ҳисобида шуд. ӯ ҳолаташро аз ҳисоби истихроҷи маъданҳои кӯҳӣ ва алмаз афзоиш дода, дар аввали солҳои 1940 ба $2 миллиард баробар мекунад, ки дар он вақт 2% маҷмӯаи маҳсулоти дохилии ИМЕА-ро ташкил медод. ба ҳисоби ҳозира бошад $230 миллиард. дар коллексияи ӯ бриллианти Ҷекоби 185 карата буд, ки нархаш $40 миллион ташкил мекард. номери 10 Якоб Фугер, $177 миллиард. Якоб Фугер ин савдогар, соҳибкор ва банкири омонӣ буда, дар асрҳои 16-17 умр ба сар бурдааст. дар аввал ӯ бо савдои матоъ дар Италия ва баъдан бо банкҳои Австралия ва Ватикан ҳамкорӣ мекунад. инчунин ба савдои монополияи мед дар Аврупо машғул мешавад. дар авҷи корҳояш сармояи ӯро ба $277 миллиард баҳо доданд. номери 9 Николай Ду, $300 миллиард. ҳолати охирон императори рус Николай Ду ба $300 миллиард баҳогузорӣ мешавад. тӯли 300 соли ҳукмронии оилаи династия Романовро бойгарии зиёдеро ҷамъ карданд. танҳо як ороиш аз коллексияшон $150 миллион меистад. Николай Ду ҳам дар афзоиши ҳолати молиявии оилаашон саҳм гузоштааст ва якчанд қасрҳо дар Аврупо ва Русия бунёд кардааст. баъд аз революсия ҳукумат ҳамаи оилаи Романовро ба қатл мерасонад ва қасрҳои сохтаашонро давлатӣ мекунонад. номери 8 Эндрю Карнеги, $337 миллиард. дар синни 13-солагӣ соҳибкори шотландӣ Эндрю Карнеги ба Амрико меравад. корҳояшро аз роҳи оҳан ва операторӣ оғоз мекунад. баъдан пулҳояшро дар ширкатҳои истихроҷкунандаи нефт ва сохтмон сармоягузорӣ мекунад, ки ин барояш имкон медиҳад ки ширкати худро ба номи компанияи пулодии Карнеги кушояд ва ӯ ба ин восита ҳолати баробар ба $337 миллиард соҳиб шудааст. номери 7 Ҷон Рокфеллер, $367 миллиард. ҳолати яке аз бойтарин соҳибкорони муосир Ҷон Рокфеллер ба $367 миллиард ба ҳисоби инфлятсия баҳогузорӣ мешавад. ӯ бойгариашро аз ҳисоби фурӯши нефт ба даст овардааст. компанияш Standard Oil 90% амрикоро ба нефт таъмин мекард. ин ширкат чунон бузург буд, ки соли 1911 суди олии амрико ӯро ба 34 ширкатҳои хурд ҷудо кард, ки дар ҳар як кадомаш Ҷон Рокфеллер саҳм дошт. ӯ дар тӯли ҳаёташ якчанд фондҳои хайриявӣ кушодааст, ки то ҳол онҳо фаъолият мекунанд. номери 6 Манса Мусо, $415 миллиард.
ҳолати императори Мали Манса Мусо ба 415 миллиард доллар баҳогузорӣ мешавад. ӯ дар тӯли ҳукмрониаш қисми зиёди ғарбии Африкаро забт карда, инчунин империяи Мали ва Ганаро ҳукмронӣ мекард. дар асрҳои 14 нисфи тиллаҳои ҷаҳон дар зери дасти ӯ буданд. номери 5 шоҳ Салмон 2 триллиону 200 миллиард доллар. дар ҷои панҷум шоҳи Израил шоҳ Салмон меистад, ки боигариаш ба 2 триллиону 200 миллиард доллар баҳогузорӣ мешавад. ӯ ҳар сол 390 тонн тилло ба даст меовард. ба ғайр аз ин аз соҳибкорон андоз меситонид, ки ба ин восита чунин боигариро соҳиб шудааст. номери 4 Октавиан Август 4 триллиону 630 миллиард доллар. асосгузори империяи Рим Октавиан Август дар солҳои 27 пеш аз милод умр ба сар бурдааст. Октавиан 20% боигарии Рими қадимро соҳиб буд, ки ба ҳисоби ҳозира зиёда аз 4,5 триллион долларро ташкил медиҳад. ӯ инчунин Мисри қадимро низ якчанд муддат идора кардааст ва дар пешрафташ саҳми бузург гузоштааст. номери 2 император Шен Сун 30 триллион доллар. ҳолати императори Чин династия Сун Шен Сун ба 30 триллион доллар баҳо дода мешавад. ин таъҷубовар нест, чунки дар он вақт давлате ки ӯ идора мекард ММДаш 30% ММДи ҷаҳонро ташкил медод. император Шун Цзен якчанд истилоҳи нав ба давлаташ ворид кард, ки аз ин ҳисоб ММДи Чинро якчанд маротиба афзоиш дод. истилоҳо чунин буданд: ба фоизҳои паст додани пул ба деҳқонон барои корашон, бардоштани андоз ва сохтани заминҳои нав. инчунин ӯ ба бекорон ва деҳқонон кӯмак мекард. номери 1 Чингизхон зиёда аз 100 триллион доллар. дар ҷои якуми мо асосгузори хони муғул Чингизхон меистад. чӣ хеле ки медонем, ӯ қариб ки ҳамаи қитъаи Осиёро забт карда буд ва аз ҳамин сабаб душвор аст аниқ гуфтан, ки ҳолаташ чӣ қадар буд. ҳисоб мекунанд, ки ҳолаташ ба пули ҳозира зиёда аз 100 триллион долларро ташкил медод. ӯ аз солҳои 206 то 227 қариб ки ҳамаи давлатҳои ҳамсояро забт карда, ҳамаи боигарии шаҳрҳои забт кардаашро мегирифт ва ҷанговарҳояшро ба қатл мерасонд, ки аз ин ҳисоб ӯ аз ҳама шахси бойтарин дар таърих номнавис шудааст. ба фикрам, ки видео бароятон писанд омад. дар комментарӣ нависед, ки чӣ кор мекардед агар ки шумо 1 триллион доллар медоштед. мондани лайкро фаромӯш накунед ва ҳатман дар канал обуна шавед.